салом алейкум бародаро, хуш омадед ба канали интихоби ман. имрӯза видео чӣ тавр промои эфир кардан дар имо ва вастанавид кардан видео ва суратҳои удалит шуда дар имо. дохил мешавем дар имо. бародаро, ини се полоса тарафи дасти чапа пахш мекунем. вади обновление шидан, яъне версияи нав имо промои эфиру пайдо шудагӣ пахш мекунем барои промои эфир кардан. что-то связима без бачи. Инем хе бародаро, ноз якум одаме ки масалан кам гап зана. Инем хе бародаро. Инем присоединить мечикем бародаро. қадямо присоединить мешем, яъне ки масалан 2 каса 3 каса 4 каса гап мешавад ки суҳбат кунем. агар нахоҳем инҷа камерара вақти оно болора аҳамияте на ҳама бари боло камера мечиқем хутон рангам ё промои эфир мекунем ва вастанавид кардани сурат ва видеои удалитшуда. бо ҳамонҷа медуроем ай ҳама поён нависаги бародаро скачат фотография и видео пахш мекунем. поиск мерава кадом одамеро ки масалан суратошона шумо нохост удалит кардагие, инем хеб галочка мемоне пахш мекунем. ба ина начата мечиқем бародаро. иними стрелкаи кабуд ки то охир ки тамом шуд, суратҳое ки удалит шида буд нохост дар галереятон мегзарад бародаро. инем қадр навигарӣ буд. дар канал обуна шавед бародаро. баъди рамазон иншоалло видеои нав ва пранкҳои хуб пешкаш шумо мегардонем. ҳатман фикрҳои худтона дар комментария бинависед бародаро ва лайка фаромӯш накунед. дар амони аллоҳ.